салому дуруд мегӯям дӯстони азиз. ёдовар мешавам ки рӯзи дуюми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ноид ба гӯштингирӣ аз маҷмӯаи қасри тенниси шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Банда Меҳрубон Саидамадов ҳастам ки имрӯз бароятон ин мусоби худро шораи хоҳам кард. дар ин ҷо ду ҷуфти навбатие ки ба майдон даъват карда мешаванд. Раҷабов Ҳамроз намояндаи дастаи суғд ва ҳарифаш Икромов Баҳриддин намояндаи Хатлон 1. дар ин ҷо Икромов Баҳриддин намояндаи Хатлон 1 ҳарифаш Раҷабов Ҳамрозро мунтазир мешавад дар рӯи гилем. ва баъд аз чанд лаҳза Ҳамроз Раҷабов ҳозир мегардад ва баъдан сабқатро шурӯъ мекунад. ҳаминтавр дӯстони азиз, Ҳамроз Раҷабов ҳамин паҳлавоне ки бо яктаги сафед рӯи тасвирҳои мо шумо аст ва ҳамин паҳлавоне ки пироҳани сабз ба бар кардааст. Икромов Баҳриддин намояндаи Хатлон 1 ҳарду паҳлавонон бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ намуданд. Ҳамроз Раҷабов паҳлавоне ки пироҳани сафед ба бар кардааст, хело ҳам паҳлавони бо таҷриба аст. дар аксар мусобиқаҳои дохили кишвар мо ӯро мебинем ва бо ҳунари асилию шинос ҳастем ва як партофтро хост ба анҷом расонад. Ҳамроз Раҷабов бори дигар хеле мустаҳкам гирифтааст дасти рақибро ва рақиб гаштаю баргаштааст. Ҳамроз Раҷабов худро дур мегирад ва бори дигар як ҳолати партоф кардан барои Баҳриддин Икромов, вале ин ҳолат бартараф мегардад. хеле оромона гӯштин мегирад Ҳамроз. бори дигар дасту гиребонро хеле мустаҳкам мегирад. ҳарду гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Ҳамроз Раҷабов. аз ҳаракату аз ҳаракатҳои пайдарпае ки рақиби Ҳамроз Раҷабов Баҳриддин Икромов мекунад, каме дурӣ меҷӯяд. панҷ дақиқаи ки муайян гардидааст барои варзишигарон. 5 дақиқа овозмеӣ менамоянд ва баъдан имтиёзи зарурие ки кадоме аз ин паҳлавонон меситонад ғолибиятро насиб мегардад. як ҳолати дигар хело ҳам ҳолати хуб буд аз пеши пои ҳариф. хело ҳам зарбаи қавӣ зад ва имтиёзи баданро ба даст овард паҳлавони яктаги сабз дошта Икромов Баҳриддин намояндаи Хатлон 1. бори дигар ин бадане ки аз ҳарифаш ситонид Икромов Баҳриддин Ҳамроз Раҷабовро суръати гӯштинашро каме болотар бардошт, суръати гӯштинашро каме тезтар кард. як ҳолати дигар ҳарду паҳлавонон як зайл дасту гиребон мегиранд. бори дигар як партоф кард Ҳамроз Раҷабов ки ин партофтро довари марказ имтиёзи паҳлу нишон дод.
ҳолати партоф кардан барои Ҳамроз Раҷабов. хело ҳолати муносиб, зеро дасту гиребони ҳарифашро хеле мустаҳкам гирифтааст. ва як ҳолати дигар, ва довари марказ сабқатро боз медорад. гаштаю баргашта Ҳамроз Раҷабов бар замин менишинад ва мехоҳад партоф кунад, иҷрои усул кунад, аммо ҳарифаш ба ӯ имкон намедиҳад. ҳамон усуле ки ҳар як варзишгар такрору ба такрор иҷро мекунад, аллакай худи рақиб пайхас мекунад ки гаштаю баргашта ҳамин усулро иҷро мекунад, худро аз ин ҳолат бартараф мекунад, аз ин ҳолат худро дур мекунад. як партофти саришонаро дубора хост Ҳамроз Раҷабов ба анҷом расонад. ва бо имтиёзи огоҳӣ нахуст ва паҳлавони пироҳани сабз дошта Баҳриддин Икромов нишон медиҳад овари марказ барои гӯшти нагирифтанаш. ва бо имтиёзи як паҳлу Ҳамроз Раҷабов пешсаф мебошад. Баҳриддин Икромов бошад. имтиёзи як бадан нишон додааст довари марказ ва як огоҳӣ бо як огоҳӣ муҷозот гардидааст. як ҳолати дигар барои партоф кардан, хело ҳам ҳолати муносиб барои Ҳамроз Раҷабов. ва Баҳриддин Икромов аз ҳарифаш худро дур месозад. ва довари марказ бор дигар ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд. ва ҳаминтавр пирӯзӣ насиби Ҳамроз Раҷабов бо гирифтани бо партоф кардани як паҳлу ғолибият ба паҳлавони яктаги сафед дошта Ҳамроз Раҷабов мегардад. ана ҳамон лаҳзаҳое ки Ҳамроз Раҷабов пай дар пай иҷрои усул кард, бо ана ҳамин гуна ҳаракатҳои хело ҳам зебои худ паҳлуро ситонид аз ҳарифаш. ду ҷуфти навбатӣ ки айни ҳол барои татами даъват мегарданд Раҷабалиев Муҳаммадаза дастаи Душанбе 2 ва ҳарифаш Исломзода Исломиддин намояндаи шаҳри ноҳияҳои тобеи марказ. ва Исломзода Исломиддин дар кунҷи майдон, ҳарифаш Раҷабалиев Муҳаммад аз замро интизор аст.
барои ба майдон ҳозир нашуданаш пирӯзӣ ба паҳлавони яктаги сабздошта исломзода исломиддин намоядаи шаҳр ноёи тобеи марказ дода мешавад. ду ҷуфти дигаре ки айни ҳол ба майдон даъват карда мешаванд. Шарипов Туйчибек намоядаи Душанбе 2 ва ҳарифаш Ширинбеков Ҷамолиддин намоядаи Хатлон 2. ҳамин паҳлавоне ки рӯи тасвирҳои мо шумо аст пироҳани сафед бобар кардааст. Туйчибек Шарипов ва Ширинбеков Ҷамолиддин ва ҳамин тавр Ширинбеков Ҷамолиддин Шарипов Туйчибек ва ҳарифаш Ширинбеков Ҷамолиддин ҳамин паҳлавоне ки яктаги сабз бобар кардааст. Ширинбеков Ҷамолиддин ҳарду паҳлавонон ба майдон баромаданд ва сабқадро шурӯъ мекунанд ва барои бо сабаби дер баромаданаш барои гилем нахуст огоҳӣ ба паҳлавони яктаги сабз дошта Ширинбеков Ҷамолиддин нишон медиҳад довари марказ ва сабқадро шурӯъ мекунанд. Туйчибек Шарипов ва як партофти хеле ҳам сари вақтӣ нишон дод. Туйчибек Шарипов ки ин партофт имтиёзи баданро ба бор овард ва дубора ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд ва як партофти хеле ҳам ҷазобу дидани дигар нишон дод ки ин имтиёзи паҳлӯро ба бор овард ва бо имтиёзи як паҳлӯ як бадан пешсаф мебошад. Шарипов Туйчибек намоядаи Душанбе 2 хеле ҳам бо як тайёриву бо як чусту чолокӣ хеле хуб куштин мегирад. барои гӯштӣ нагирифтамаш барои аз ҳарифаш пури ҷустан огоҳии дуюм низ ба Ширинбеков дода мешавад. як ҳолати хеле ҳам муносиб барои партоф кардан барои Ширинбеков Ҷамолиддин буд ва ҳамин тавр паҳлӯ Ширинбеков Ҷамолиддинро мағлуб менамояд. ҳарифаш Шарипов Туйчибек ва пирӯзиро насиби Туйчибек Шарипов мегардад.
ду ҷуфти навбатие ки ба майдон даъват мегарданд. Шоев Ҳайдаралӣ намояндаи Душанбе як ҳанамин паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст ва ҳарифаш Аҳтамов. Аҳтам ҳанамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст, либосҳои сабз ба бар кардааст ки ҳарду паҳлавонон ба майдони куштигирӣ мебароянд. сабқатро шурӯъ мекунад. шоев Ҳайдаралӣ паҳлавоне ки ҳоло фурсат дорад барои партов кардан ва дарҳол имтиёзи паҳлӯро меситонад аз ҳарифаш. Аҳтамов. Аҳтам ва ҳарифаш бори дигар ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд ва бо имтиёзи як паҳлӯ пешсаф мебошад. Ҳайдаралӣ Шоев ва бори дигар мехоҳад як партофти дигарро ба анҷом расонад, вале аз ин ҳолат худро барканор мекунад ва имтиёзи баданро довари марказ нишон медиҳад барои Ҳайдаралӣ Шоев. бо вуҷуди бохт карданаш, имтиёзро аз даст доданаш, Аҳтамов суръати гӯштинашро дигар намесозад. бо як нафаси тоза сабқатро шурӯъ мекунад Ҳайдаралӣ Шоев. як ҳолати хело ҳам муносиб барои партов кардан. ҳарду паҳлавонон даст ба камари ҳамдигар мегиранд ва як ҳолати хело ҳам муносиб ва хатарноке ки ана ҳамин имтиёзи заруриро меситонад Ҳайдаралӣ Шоев ва пирӯзиро нишон медиҳад ба паҳлавони яктаги сафеддошта Шоев Ҳайдаралӣ намояндаи Душанбе як. ана ҳамон лаҳзаҳову наворҳои сӯз карда шудае ки Шоев Ҳайдаралӣ ҳарифашро бо ана ҳамин гуна партофтҳои хеле ҳам зебову ҷолиб мағлуб намуд ва ба марҳилаи дигар рохат гирифт. ду ҷуфти навбате ки айни ҳол барои гилем даъват мегарданд. Расулов Саймухтор намояндаи Душанбе як ҳамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст ва ҳарифаш Ёрматов Анвар намояндаи Хатлон як ки ҳарду паҳлавонон бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ мекунанд. паҳлавоне ки зери вазни 86 кило гӯштин мегиранд. як ҳолати хело ҳам муносиб барои Саймухтор. Расулов ва ҳарифаш дарҳол бар замин нишаст. Ёрматов Анвар дар ҳолати росто. ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд ва барои нодуруст амал карданаш огоҳӣ нахуст ба паҳлавони яктаги сабз дошта Анвар Ёрматов нишон медиҳад овари марказ. ва Саймухтор Расулов дасти чапи ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст ва фурсат барои партофт кардан
гаштаю баргашта дасти ҳарифро мегирад Саимухтор Расулов. ова дубора бори дигар як дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Ёрматов Анвар ва Саимухтор Расулов каме фаъолтар мегардад. Арифаш худро бар замин мепартояд ва дар ин ҳолат довари марказ маҷбур мегардад танбеҳи нахустро нишон медиҳад барои Ёрматов Анвар барои гӯшти нагирифтанаш. бори дигар ҳардоф як ҳолати хело ҳам хуб буд барои Саимухтор Расулов, вале ин ҳолат бартараф мегардад. арифаш Анвар Ёрматов ду дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. аввале дар ин сабқати ҳарду паҳлавон мо ба ҷуз аз як танбеҳу як огоҳие ки Ёрматов Анвар муҷозот гардидааст, дигар ҳеҷ имтиёзеро намебинем. каме ҳалномаи доваронро интизор мешавем. ава паҳлавони яктаги сабз дошта аз майдон хориҷ карда мешавад. Ёрматов Анвар ва пирӯзӣ насиби Расулов Саимухтор намояндаи Душанбе як мегардад. ду ҷуфти навбати якяйни ҳол ба майдон даъват мегарданд. Саидмӯмин Алиев намояндаи Душанбе 2 ва Абдураҳмонов Беҳрӯз паҳлавоне ки яктаги сабз ба бар кардааст. ҳарду паҳлавонон ба ҳам наздик мегарданд. ова сабқатро шурӯъ мекунанд. дар ҳол ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. Саидмӯмин Алиев паҳлавоне ки яктаги сафед дорад, дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст. ва Абдураҳмонов Беҳрӯз бошад ва як партофте буд ки имтиёзи баданро ба даст овард барои Абдураҳмонов Беҳрӯз. Саидмӯмин Алиев ҳаракатҳои худро зиёдтар мекунад ва барои ғайри қоида гирифтани дасти ҳариф
огоҳӣ нахуст ба Саидмуъмин Алиев нишон медиҳад довари марказ. ва як партофти сари шонаро дар ҳолати росто хост ба анҷом расонад Саидмуъмин Алиев, вале ҳарифаш ба ӯ имкон намедиҳад. ва як партофти дигар ки дар партофт аз дохили гилеми марказӣ буд. ва имтиёзи паҳлӯро нишон медиҳад барои паҳлӯ нишон медиҳад барои Саидмуъмин Алиев. ва як қадам ба пеш мемонад Саидмуъмин Алиев бо гирифтани як паҳлӯ дубора мехоҳад партофт ба анҷом расонад. ҳарду паҳлавонон як зайл камари якдигарро гирифтанд ва фурсат, имконият дигар ҳаракатҳои худро зиёдтар мекунад Саидмуъмин Раҳимов. ва бори дигар Алиев, Саидмуъмин. Абдураҳмонов берӯз бошад бо гирифтани як бадан ва ҳарифаш бо гирифтани як паҳлӯ пешсаф мебошад. хеле оромона гӯштин мегиранд ҳарду паҳлавонон. интизор мешаванд лаҳзае ки муносиб бошад барои партофт кардан. дасту гиребони якдигарро ҳарду мегиранд, вале гӯштин намегиранд ҳарду паҳлавонон. ва як партофти саривақтӣ буд. партофт аз ҷониби Беҳрӯз Абдураҳмонов буд, вале дар зери партофти ҳариф Саидмуъмин Алиев партофт кард ва пирӯзиро ба даст овард. ана ҳамон партофтҳои Саидмуъмин Алиев буд ки ӯро ба пирӯзӣ овард. ду ҷуфти навбате ки айни ҳол барои татами аворид мегарданд. Абдураҳмонов Оламафрӯз намояндаи Душанбе 2 ва ҳарифаш Исматов Мирзошариф намояндаи Сухт ки ҳарду паҳлавонон ба майдон даъват мегардад. ва яктаги сафед бавар кардааст Оламафрӯз Абдураҳмонов ва бо яктаги сабз Исматов Мирзошариф намояндаи Сухт ки ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунанд. Оламафрӯз Абдураҳмонов паҳлавоне ки либосҳои сафед бавар кардааст, дар ҳол дасти ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад
арифаш ҳатто дигар аз зери дасти Оламафрӯз ба ҳеҷ куҷои гурехта наметавонад. ва аз якдигар дур мешаванд ва довари марказӣ ишора барои он мекунад ки гӯштин бигиранд, натиҷае нишон бидиҳанд. ва бори дигар Абдураҳмонов Оламафрӯз ва Исматов Мирзошариф низ каме фаъолтар мегардад. ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад Мирзошариф Исматов ва Оламафрӯз Абдураҳмонов ба ӯ имкон намедиҳад. дар ҳолати росто ва довари марказ сабқатро боз медорад ва огоҳӣ нахустро ба Оламафрӯз Абдураҳмонов нишон медиҳад барои кушти нагирифтанаш. бори дигар дасти чапи арифро хеле мустаҳкам мегирад Оламафрӯз Абдураҳмонов ва интизор мешавад. фурсатро барои партоф кардан. дар ин сабқат ягон натиҷаеро мо намебинем. Оламафрӯз каме фаъолтар мегардад ва гаштаю баргашта иҷрои усул мекунад ва арифаш худро канор мегирад, худро аз Оламафрӯз Абдураҳмонов дур месозад. ва як партофт аз пушти пои ҳариф буд ки Исматов Мирзошариф имтиёзи як баданро ситонид аз ҳарифаш Оламафрӯз Абдураҳмонов. хело ҳам як ҳолате буд ки ҳеҷ интизор набуд ин ҳолатро Оламафрӯз ва бори дигар каме фаъолтар мегардад Мирзошариф Исматов. баъд аз ситонидани имтиёзи бадан сурати гӯштинашро каме тезтар кард. 1 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст ва Абдураҳмонов Оламафрӯз хеле оромона гӯштин мегирад бо имтиёзи як бадан рӯбабох дорад ва ҳарифаш бошад қадам ба қадам ба сӯи пирӯзӣ ва сӯи ғолибият меравад дар ин сабқат. 30 сонияи дигар ва бори дигар ҳарду паҳлавонон дасту гиребон мегиранд ва бори дигар партоф кард паҳлавони яктаги сабз дошта Мирзошариф Исматов.
ва дар ин ҷо каме дасташ лат бардоштааст. Паҳлавони яктаги сафед дошта Абдураҳмонов Оламафрӯзро ва Арифаш бо гирифтани имтиёзи ду бадан пешсаф аст. ва ҳамин тавр бо сабаби лат бардоштани дасташ Абдураҳмонов аз майдон хориҷ мешавад ва пирӯзӣ насиби Мирзошариф Исматов намояндаи Суғд мегардад. ду ҷуфтаи навбатие ки айни ҳол даъват мегарданд барои татами Валиев Мизроб намояндаи Душанбе 1 ва Арифаш Саидаминов Ҷамолиддин намояндаи Хатлон 1 даъват мегарданд. Саидаминов Ҷамолиддин паҳлавоне ки яктаги сабз бовар кардааст намояндагӣ мекунад дастаи Хатлон 1-ро. Арифаш Валиев Мизробро интизор мешавад. ва ҳаминтавр ба майдон ҳозир мегардад Мизроб Валиев, ҳамин паҳлавоне ки либосҳои сафедро бар кардааст. ки ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунанд ва барои ва майдон дер ҳозир шуданаш нахуст огоҳӣ ба паҳлавони яктаги сафед дошта Валиев Мизроб нишон медиҳад довари марказ ва ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунанд. хеле мустаҳкам дасти ҳарифро гирифтааст Валиев Мизроб. ва як партофти сари китфро дар ҳолати росто хост ба анҷом расонад Саидаминов Ҷамолиддин. вале барои ӯ имкон намедиҳад Валиев
зеро ҳар ду паҳлавонон бо як мақсаду нияти пирӯзӣ ба майдон баромаданд. аввале инро танҳо чӣ нишон медиҳад? Танҳо ана ҳамон таҷрибаву тамринҳое ки пайваста дар толори варзишӣ мекунанд, инро танҳо ана ҳамон таҷрибаи хуби варзишгарон нишон медиҳад ва натиҷа ба бор меорад, то ин ки пирӯзӣ ба даст биёранд ва ба марҳилаҳои дигар рохат бигиранд. ва як партофти саришонаро дубора мехоҳад ба анҷом расонад Ҷамолиддин Сайдаминов. ва бори дигар Валиев Мизроб бо гирифтани як огоҳӣ муҷозот гардидааст аз тарафи довари марказ. ва як партофти пеши пойро дубора мехоҳад ба анҷом расонад Сайдаминов Ҷамолиддин. бори дигар даст ба гиребон мегарданд. ва як партофти дигар аз ҷониби Ҷамолиддин Сайдаминов буд ки имтиёзи паҳлӯро ба даст овард. худро фаъолтар нишон медиҳад Ҷамолиддин Сайдаминов ва Алиев Мизроб бошад. каме хаста ба назар мерасад. ба ҳамон шаклу услуби гӯштингирии Алиев Мизробро дарк намудааст Ҷамолиддин Сайдаминов. гаштаю баргашта дасту гиребони ӯро мегирад. ва нахуст огоҳиро барои Сайдаминов Ҷамолиддин нишон медиҳад довари марказ. сонияҳои охири вақти асосӣ ҳам боқӣ мондааст. ва ин сонияҳои охир Алиев Мизробро суръати гӯштинашро ҳеҷ тағйир намедиҳад. ҳар ду гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Ҷамолиддин. ва аз майдони марказӣ берун мегарданд ҳар ду паҳлавонон. ду сонияи дигар нақше ҳам намебозад барои ин Алиев Мизроб ва ҳамин тавр бо гирифтани имтиёз як паҳлӯ ғолибият насиби паҳлавони яктаги сабз дошта Ҷамолиддин Сайдаминов мегардад.
ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол даъват мегарданд барои татами Аламов Сомон намояндаи шаҳр ноётоби марказ ва арифаш Самадзода Парвиз намояндаи Хатлон 1 Аламов Хусрав Аламов бо арифаш Самадзода Парвиз намояндаи Хатлон 1 дар ҳол ҳарду сафқатро шурӯъ мекунанд ва Хусрав Аламов дар ҳол ба ҳуҷум мегузарад ва як партофти хело ҳам зеборо хост ба анҷом расонад, вале ҳававу имкон намедиҳад ҳарифаш Парвиз Самадзода. ба бори дигар дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам гирифт ва ҳаракат кард, партоф кард ва имтиёзи як баданро нишон дод барои Хусрав Аламов, довари марказ. бори дигар ҳарду паҳлавонон дар ҳолати росто дар ҳаракат ҳастанд. ва дубора Хусрав Аламов хеле мустаҳкам мегирад дасти рақибашро ва фурсат интизор мешавад барои партоф кардан, барои иҷрои усул кардан. ҳарифаш низ ҳарду дасти Хусрав Аламовро гирифтааст. як партофти пеши пойро дубора мехоҳад Аламов Хусрав ба анҷом расонад. бори дигар Хусрав Аламов ва ҳарифаш низ каме фолтар мегардад. Парвиз Самадзода паҳлавоне ки намояндагӣ мекунад дастаи Хатлон 1-ро. ва довари марказ бо истилоҳи гирет сабқатро дубора шурӯъ мекунад. Хусрав Аламов огоҳӣ нишон медиҳад барои Хусрав Аламов. ва бори дигар гаштаю баргашта бар замин менишинад ҳарифаш Парвиз Самадзода, вале ин ҳаракату кӯшишҳое ки Парвиз Самадзода нишон медиҳад натиҷае ба бор намеёранд ва бо чунин партофтҳо хело ҳам мушкил аст барои пирӯзиро ба даст овардан.
هر دو پهلوانان خسرو علامov با جز یک امتیازی بدن دیگر نتیجه نشان نمیدهد. و پرویز самадзода бошад. онқадар кӯшишу ҳаракат мекунад ва оро имкон намедиҳад ва иҷозат намедиҳад хусрав аламов ин ки партов кунад, зеро худ дар ҳаракат аст, дар иҷрои усул аст. хусрав аламов ҳаминтавр сонияҳои ба шумори вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. ва дубора сабқатро шурӯъ мекунанд ҳар ду паҳлавонон. 20 сонияи дигар самадзода парвизро мебояд дар ин сонияҳои башумор ҳама он кӯшишу ҳама он нерӯ қувваю иловагие ки дорад онро сарф намояд. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва пирӯзӣ насиби хусрав аламов паҳлавоне ки яктаги сафед ба бар кардааст ғолибиятро довари марказ нишон медиҳад. ана ҳамон лаҳзаҳову наворҳои такрорие ки хусрав аламов партов кард ва ҳарифашро мағлуб даъват мегардад ду ҷуфти дигаре ки барои гилем мебароянд. фирдавси баҳодур намояндаи душанбе-2 ва собиров акрам намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. бо яктаги сафед фирдавси баҳодур намояндаи дастаи душанбе-2 ва ҳарифаш собиров акрам намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ки либосҳои сабз ба бар кардааст ки ҳар ду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунанд ба фирдавси баҳодур ба ҳуҷум мегузарад. ҳарифаш собиров акрам ҳар ду паҳлавонон камари якдигарро хеле мустаҳкам гирифтаанд. ҳолати муносиб барои партов карданд ва акрам собиров имтиёзи паҳлӯро меситонад аз ҳарифаш фирдавси баҳодур. хеле дилпурона гӯштин мегирад собиров акрам паҳлавоне ки либосҳои сабз ба бар кардааст. бори дигар дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст. ва ҳарифаш фирдавси баҳодур аз
ӯ худро канор мегирад, худро дур мекунад. дубора сабқатро шурӯъ мекунанд. дар сонияҳои аввали вақти асосӣ Акрам Собиров тавонист як паҳлӯро аз ҳарифаш ситонад. ва нахуст огоҳӣ довари марказ нишон медиҳад барои Фирдавси Баҳодур. барои гӯшти нагирифтанаш ва як партофти дигар мекунад Собиров Акрам ва бо гирифтани ду паҳлӯ ғолибият насиби паҳлавони яктаги сабз дошта Акрам Собиров мегардад. ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол ба майдон даъват мегарданд. Садуллоев Муҳаммад паҳлавоне ки ҳамин рӯи экранҳои мо шумо аст либосҳои сафед ба бар кардааст ва ҳарифаш Идизода Мунис намояндаи Хатлонду бо либосҳои кабуд ба майдон мебарояд ки ҳарду паҳлавонон бо иҷозати довар ба наздик мегарданд ва сабқатро шурӯъ мекунанд. Садуллоев Муҳаммад паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст дар ҳол дасти ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад ва ҳаракату усулҳои худро мехоҳад истифода барад, вале ҳарифаш ин ҳолатҳоро назора мекунад ва интизор мешавад ҳамон лаҳзаи муносиберо ки барои партов кардан. Садуллоев бори дигар хеле мустаҳкам гирифт дасти ҳарифро ва як партофти хеле ҳам ҷолиб кард ва имтиёзи баданро ба даст овард. Садуллоев Муҳаммад имтиёзи баданро ситонид аз ҳарифаш ва дубора дар ҳаракат аст. Як партофти дигар кард ки имтиёзи паҳлӯро нишон медиҳад довари марказ барои Садуллоев. ҳарифаш Идизода Мунис ин имтиёзҳои ва як партофти хеле ҳам ҷолиб аз ҷониби Мунис Идизода ки ин ҳолатро бартараф кард Мунис Идизода ва имтиёзи баданро ба даст овард. Садуллоев Муҳаммад каме бо дохтуро эҳтиёҷ дорад ва баъд аз чанд лаҳза сабқатро идома медиҳанд.
Азизода Мунис паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумоаст. Онҳо як баданро ситонидааст аз ҳарифаш Садуллоев Муҳаммад. ҳарифаш бошад бо гирифтани як паҳлу ва як бадан пешсаф мебошад ва фаъолтар мегарданд ҳарду паҳлавонон. Садуллоев Эдизода Мунис низ фаъолтар мегардад. ва гиребони ҳарифро мегирад Мунис Эдизода ва бо пойҳои худ дар ҳаракат аст. бо як қадду қомати росто ва рост гӯштин мегирад Садуллоев Муҳаммад ва бо имтиёзи ду паҳлу ғолибият насиби Садуллоев Муҳаммад мегардад. ҳамон наморҳои такрорие ки Садуллоев партов кард ва пирӯзӣ ба даст овард. ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол ба майдон даъват мегарданд. Мирзоев Аюбҷон намояндаи Душанбе 1 ва бо як таги сабз Азизода Фирӯз паҳлавонон бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ мекунанд. ҳаминтор дӯстони азиз зиёдовар мешавем ки гузориши мо аз рӯзи дуюми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ идома дорад ва паҳлавонон яке Мирзоев Аюбҷон як таги сафед бовар кардааст ва Азизода Фирӯз паҳлавоне ки бо либосҳои сабз ҳарду гӯштинро шурӯъ карданд. як ҳолати муносиб барои Аюбҷон Мирзоев барои партов карданд, вале ҳарифаш аз ӯ каме дурӣ меҷӯяд. ва як партовти сари китфро дубора мехоҳад ба анҷом расонад Азизода Фирӯз. хеле мустаҳкам ҳарду дасти ҳарифро гирифтааст Аюбҷон Мирзоев ва зери имтиёзи бадан бекор карда мешавад ва паҳлавонон сабқатро идома медиҳанд. хеле ҳолати муносиб барои партов карданд Аюбҷон Мирзоев. ҳеҷ натиҷаеро мо намебинем дар ин сабқат. муддати 2 дақиқаи вақти асосиам пушти сар мешавад ва як партовти сари китфро мехоҳад ба анҷом расонад Аюбҷон Мирзоев.
ва Партофт усуле ки Айюбҷон Мирзоев гаштаё баргашта партофт мекунад аллакай Азизода Фирӯз рақибаш ин ҳолатро пайхас намудааст ва барои ӯ имкон намедиҳад ва огоҳии нахуст ба Азизода Фирӯз нишон медиҳад довари марказ. ва ин огоҳиҳо ва танбеҳе ки довари марказ барои варзишгарон нишон медиҳад варзишгаронро водор месозад то ин ки сурати гӯштинашонро дигар созад. Як ҳолати хатарнок буд барои Фирӯз Азизода. вале ҳамин тавр сабхатро идома медиҳанд ва як гаштаё баргашта иҷрои усул мекунад, хат партофт кунад Айюбҷон Мирзоев. ва ҳарифаш Фирӯз Азизода ба ӯ имкон намедиҳад. аз пушти пой зарба мезананд ва усулҳои бардуруғро бисёртар истифода мебаранд ва ин партофту ин усулҳо ҳеҷ натиҷае ба бор намеоранд барои ба даст овардани ғолибияту барои ба даст овардани пирӯзӣ танҳо вақтро кашола медиҳанду ҳеҷ кадоми аз ин паҳлавононро дастболо намегардонад. як ҳолати дигар барои партофт кардан барои Айюбҷон Мирзоев. 1 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. ва дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст ва як партофти дигар аз ҷониби Айюбҷон Мирзоев буд. ин имтиёзи баданро ба бор овард. бори дигар Айюбҷон Мирзоев мехоҳад партофт кунад. ҳолати хатарнок, ҳолате ки худро дифоъ мекунад Фирӯз Азизода. سی ثانیه دیگر تا با انجام این سبقت باقی مانده است. و فیروز عزیزاده میخواهد در این ثانیه های آخر و این طور خیلی هم پرتافتی زیبا کرد Айюбҷон Мирзоев ва пирӯзиро ба даст овард. аз лаҳзаву сонияҳои аввал ҳаракатҳои худ бо партофтҳои зебои худ нишон дод ва пирӯзиро ба даст овард. ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол даъват мегарданд ба майдон. ҳайдари Саидкабирзода намояндаи Душанбе 1 ва арифаш Ёрматов Ҷумахон паҳлавони дастаи Хатлон 1 ҳар ду паҳлавон ба майдон. даъват мегарданд
ва довари марказ бо ишора ҳар ду паҳлавононро ба ҳамдигар наздик мегардонад. ҳайдари саидкабирзода бо яктаги сафед ҳамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст ва ҳарифаш ёрматов ҷумахон бо либосҳои сабз ҳар ду паҳлавонон сабқадро шурӯъ карданд. ёрматов ҷумахон паҳлавоне ки бо либосҳои сабз ба майдон баромадааст, бо каме қаду басти пасттар аз ҳарифаш душтин мегирад. бо ҳарифаш ҳайдари саидкабирзода ҳайдар саидкабирзода хеле оромона гӯштин мегирад, эҳтиёткорона гӯштин мегирад. дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст. ҷумахон ёрматов хости як партофро анҷом расонад, аввале ба ӯ имкон надод. ҳайдари саидкабирзода ва огоҳии нахустро барои ҳайдар саидкабирзода нишон медиҳад. довари марказ барои гӯшти нагирифтанаш барои иҷозат надоданд ба ҳариф ва дубора ҳарду сабқадро шурӯъ карданд. бори дигар як ҳолати хеле ҳам муносиб барои партов кардан ва ҳайдари саидкабирзода камелат бардоштааст. ҳарифаш интизор мешавад то ин ки аз ҷой бархезад. ва дубора ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд. ва ҳайдари саидкабирзода каме фаъолтар мегардад. ҳарду паҳлавонон як зайл аз камари ҳамдигар хеле мустаҳкам гирифтанд. ва ёрматов ҷумахон низ худро ҳеҷ хаста нишон намедиҳад дар муқобили ҳарифаш. ва як ҳолати хеле хуб, ҳолати муносиб буд барои ҷумахони ёрматов, вале истифода набурд. бори дигар гаштаю баргашта камари ҳарифро мегирад ҳайдари саидкабирзода. ва ба ӯ имкон намедиҳад ҳарифаш. сари китф мехоҳад нишинад ёрматов ҷумахон гаштаю баргашта, вале фурсат намешавад. бори дигар як ҳолати хеле ҳам муносиб барои партов кардан буд. дасти ҳарифро надошта буд ҳайдари саидкабирзода ва огоҳии нахустро нишон медиҳад ба ҳарифаш ёрматов ҷумахон. ҳайдари
دوباره اصولی که بیشتر اجرا کرد حیدری سری کبیرزاده و تا به انجام نرسانید. آن پرتافت ها را میخواهد تا به آخر استفاده برد. دقیقه آخری وقتی اساسی هم باقی مانده است. ولی در این سبقت هر دو پهلوانان ما هیچ نتیجه را به جز آگاهی نمیبینیم و پای خاص هم نمیکنیم. حالت مناسب برای پرتاف کردن. کمی خسته به نظر می رسند پهلوانان. در این ثانیه های پایانی نباید خستگی خود را نشان بدهند، زیرا باید نتیجه نشان بدهند، پرتاف کنند. در 20 ثانیه دیگر به گرفتن دست حریف حیدر سید کبیرزاده میخواهد پرتاف کند. و همینطور ثانیه های وقتی اساسی با پایان میرسد. غالبیت نصیب پهلوان یک تگ سفید داشته حیدر سید کبیرزاده میگردد. با گرفتن یک بدن غالبیت را نصیب خویش کرد. دعوت می‌گردند دو جفتی نوبتی با میدان مرکزی کریمزاده رحمان علی همین پهلوانی که روی تصویرهای ما و شما است نمایندگی میکند. دسته دوشنبه دو رو و حریفش سیولیف جمعخان حریفش رو انتظار می شود کریمزاده رجب علی. با سبب نبرآمدن به میدان حریفش سیولیف جمعخان پیروزی با کریمزاده رحمان علی نماینده دوشنبه دو میگردد.
دو جفتی نوبتیه که دعوت میگردد عبداللهیف فیض‌الدین نماینده‌ای دوشنبه دو و حریفش ملا هادی‌زاده مهدیبک نماینده‌ای ولایت سوخت که هر دو پهلوانان برای تتم میبرویند. عبداللهیف فضل‌الدین پهلوانی که لباسهای سفید ببر کرده هستند، همین پهلوان و حریفش ملا هادی‌زاده مهدیبک پهلوانی که نمایندگی میکند دسته سوخت را با یک تگ سبز. هر دو پهلوانان با ادای احترام با اجازت داور سبقت را شروع کردند. عبداللهیف فیض‌الدین در حال دستی حریف را خیلی مستحکم میگیرد و امکان برای گرفتن دستش نمیدهد برای حریفش مهدیبک. مهدیبک ملا هادی‌زاده یک حالت خیلی ها مناسب و عبداللهیف فضل‌الدین زیر اصولی که حریفش میخواست اجرا کند پرتاف کرد و امتیاز پهلو را به دست آورد. خیلی هم چالاکانه عمل کرد عبداللهیف فضل‌الدین و بار دیگر دستی حریف را خیلی مستحکم گرفته است، ولی حریفش بر زمین می نشیند. بار دیگر عبداللهیف مهدیبک ملا هادی‌زاده خواهش بسندگی نمیکنند برای پرتاف کردن. کمری علی را خیلی مستحکم گرفته است مهدیبک. یک حالتی دیگر برای پرتاف کردن برای مهدیبک، ولی او امکان نمیدهد عبداللهیف فضل‌الدین. آگاهی نخست را برای عبداللهیف فضل‌الدین نشان میدهد داوری مرکز برای گوشتی نگرفتنش. دو پهلوانان دست و کمری هم دیگر میبندند و یک پرتافتی خیلی هم جالب بود از جانب عبداللهیف فضل‌الدین که این هم غالبیت را نصیب خویش کرد. خیلی هم در مدت 2 دقیقه وقتی اساسی توانست با پرتافت‌های زیبا و جالب خود عبداللهیف فضل‌الدین پیروز برآید و از این مرحله به مرحله دیگر راه خط بگیرد. خیلی هم پرتافت‌های زیبا انا همان پرتافت‌های خیلی هم زیبای فضل‌الدین عبداللهیف که برای ما نشان میدهند. دوباره خیلی هم پرتافت‌های عالی بودند، پرتافت‌های سری وقتی بودند. همینطور دوستان عزیز با میدان دعوت میگردد دو جفتی نوبتیه که برای گله مزیر میشوند. سعیدوف سعید جان پهلوانی که پیراهانی سفید ببر کرده است و حریفش همروز رجبوف پهلوانی که با پیراهانی سبز با میدان میبراید نمایندگی میکند دسته سوخت را. هر دو پهلوانان با ادای احترام سبقت را شروع میکنند. همروز رجبوف
дар марҳилаи аввал Икромов Баҳриддин намояндаи Хатон якро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюми ин вазн Арифаш Саидҷон Саидов сабқадор шурӯъ кард. Як ҳолати хело ҳам муносиб барои Ҳамроз Раҷабов буд ки ин партофт имтиёзи баданро ба даст овард Ҳамроз Раҷабов. дасти Арифро хеле мустаҳкам гирифтааст ва фурсат барои партоф кардан. дигар камари Арифро хеле мустаҳкам гирифтааст ва Арифаш Саидҷон Саидов каме худро дур мекунад. Як ҳолати хело ҳам муносиб буд барои Ҳамроз Раҷабов. бори дигар дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст ва як партофти хело ҳам ҷолибу зебо аз ҷониби Ҳамроз Раҷабов ки оро ба пирӯзӣ овард. ҳамин тавр пирӯзӣ насиби Ҳамроз Раҷабов намояндаи сухт мегардад ва аз ин марҳила ба марҳилаи дигар роҳат меёбад. ҳамон наворои такрорӣ ё ин ки наворои сусмедашудаи ки пешниҳод мекунанд партофтҳои ҷолибу сари вақте ки Ҳамроз Раҷабов нишон дод ва ғолибиятро насиби хеш кард. ду ҷуфти навбати Акрамов Азимҷон интизор мешавад ҳарифашро. Исломзода Исломиддин ҳарифаш Азимҷон Акрамовро. Исломзода Исломиддин паҳлавоне ки интизор аст ҳарифашро бо сабаби майдона баробадани ҳарифаш Акрамов Азимҷон ғолибият насиби Исломзода Исломиддин намояндаи шаҳрнои тобе марказ мегардад. ду ҷуфти навбате ки айни ҳол барои татам мебароянд Давлатзода Салим ва Арифаш Шарипов Туйчибек намояндаи Душанбе ду. анами паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст Давлатзода Салим ва Арифаш Шарипов Туйчибек паҳлавоне ки бо либосҳои сабз ба майдон баромадааст. анами паҳлавоне ки либосҳои сабз ба бар кардааст Туйчибек Шарипов. ҳарду паҳлавонон ба майдон мебароянд. Давлатзода Салим
ҳарифаш Туйчибек Шарипов намояндаи Душанбе ду сафқатро шурӯъ карданд ва дар сонияҳои аввал Давлатзода Салим аз пушти пои ҳариф зарба зад ва имтиёзи баданро ба даст овард. Хело ҳам бо як тайёрии ҷиддӣ, бо як чусту чолокиву ҳушёрии худ гӯштин мегирад ва ҳатто ҳарифашро барои гирифтани дасту гиребон иҷозат намедиҳад. Вале ҳарифаш Туйчибек Шарипов низ ин ҳолатро пайхас карда ба ӯ имкон намедиҳад партоф кунад. Туйчибек Шарипов дар марҳилаи аввал Ҷамолиддин Ширинбековро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм бо ҳарифаш сабқатро идома медиҳад. Давлатзода Салим аво гирифтани имтиёзи ду бадан пешсаф мебошад. ва як ҳолати дигар барои партоф кардан, ҳолати муносиб. Туйчибек Шарипов вале қуввааш басандагӣ намекунад. Гаштаю баргашта бар замин менишинад, вале имтиёзи баданро довари марказ нишон медиҳад барои Туйчибек Шарипов. бори дигар ҳар ду паҳлавон даст ба гиребон мегарданд ва каме лад мебардорад Туйчибек Шарипов. ва дубора ҳар ду паҳлавонон сабқатро идома медиҳанд. Туйчибек Шарипов гаштаю баргашта аз дасти ҳарифро мегирад ва имтиёзи заруриро ба даст меорад. табрику аҳсанаш мегӯям. Дар марҳилаи дуюм низ ғолиб омад Туйчибек Шарипов ва ба марҳилаи дигар дар инҷо доварони марказ ин партофтро бекор мекунанд. партофти ҳалулро имтиёзи паҳлӯ нишон медиҳанд барои Туйчибек Шарипов ва як партофти дигар аз ҷониби Туйчибек ва огоҳии нахустро барои Давлатзода Салим нишон медиҳад довари марказ. ва як партофти сари китфро дубора мехоҳад ба анҷом расонад Туйчибек Шарипов, паҳлавоне ки хело ҳам хуб гӯштин мегирад, дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад. ва намехоҳад бохт кардан, талош меварзад, ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад, гаштаю баргашта пай дар пай кӯшиш мекунад то ин ки ғалаба ба даст биёрад ва ба марҳилаҳои дигари ин вазнро хат бигирад. 2 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад. ва як партофти дигар аз ҷониби Туйчибек Шарипов ки ин ҳам имтиёзи ҳалолро ба даст меорад ва аз ин марҳила ба марҳилаи дигар роҳ хат мегирад. хело ҳам сабқати ҷолиб буд бо партофтҳои худ ки Давлатзода Салим дар сонияҳои аввал худро ҳушёр нишон дод, вале ҳарифаш Туйчибек Шарипов бо ана ҳамин гуна партофтҳои зебои худ ҳарифашро шикаст дод.
ҷуфтин ҳолати ки гол барои татами ворид мегардад. Саид Мухтор, Расулов, Ташрипов Ҳасан бо либосҳои сафед ва бо либосҳои сабз. Саид Мухтор, Расулов намоядаи Душанбе-як. Ҳар ду паҳлавонон сабқадро шурӯъ карданд. Саид Мухтор, Расулов паҳлавоне ки либосҳои сабз бовар кардааст. Дар марҳилаи аввал Ёрматов Анвар намоядаи Хатлон якро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюми ин вазн бо ҳарифаш Ташрипов Ҳасан қуввозмоӣ мекунад, вале Ҳасан Ташрипов бар замин менишинад. Саид Мухтор, Расулов кӯшиш барои гирифтани дасту гиребонӣ ҳариф мекунад. ҳарифаш низ мехоҳад аз ин ҳолат партов кунад. дасту гиребонро хеле мустаҳкам гирифт, вале аз майдони марказӣ берун мегардад. дар ин ҳолат довари марказ маҷбур мегардад барои аз майдон берун шуданаш огоҳӣ нишон медиҳад барои ҳарифи Саид Мухтор, Расулов, Ташрипов Ҳасан. ҳар ду даст ба гиребон мегарданд ва то ба ҳол ҳеҷ имтиёзе ба даст наоварданд ва бо як осули учиматаро хеле дар ҳолати хуб нишон медиҳад Саид Мухтор, Расулов, вале ҳарифаш бар замин менишинад, гӯштӣ намегирад. ҳамин тавр паҳлавонҳо сабқадро идома медиҳанд. Саид Мухтор, Расулов хеле мустаҳкам гирифтааст. дасту гиребони ҳарифро фурсат, имконият барои партов кардан. хеле ҳам ҳолати муносиб, вале дубора ҳамон партофте ки дар боло қайд кардем, ҳолати партофти учимата, усули учиматаро хеле дар ҳолати хуб нишон медиҳад ва имтиёзи паҳлуро нишон медиҳад. довари марказ барои Саид Мухтор, Расулов. ҳарифаш низ каме фолтар мегардад. лаҳзаи муносиб ва як партофти дигар аз пушти пои ҳариф зарба зад ва имтиёзи баданро ба даст овард Саид Мухтор, Расулов. бо як даст гиребони ҳарифро мегирад Ҳасан Ташрипов ва мехоҳад партов кунад. ҳолати хуб, дубора ҳамон партофте ки гаштаю баргашта иҷро мекунад ва имтиёзи баданро ба даст меорад. имтиёзи паҳлу. дар ин ҷо довари марказ имтиёзи баданро нишон медиҳад, вале муҳалло
ҷомаи доварон бо гирифтани ду паҳлӯ ғолибият насиби Саймухтор Расулов мегардад. хело ҳам партофтҳои ҷолиб буданд ки Саймухтор Расулов эҷро кард ва пирӯзиро ба даст овард. ва паҳлавоне ки бо либосҳои сафед ба майдон мебарояд Иззатуллои давлатманд ва ҳарифаш. Исматов Мирзо Шариф намояндаи сухт ки либосҳои сабз ба бар кардааст. ҳар ду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. Иззатуллои давлатманд паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст хело ҳам худро фаъол нишон медиҳад. дасти чапи ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад. аввал мебинем ки кадом корҳоро ба сомон мерасонанд ҳар ду паҳлавонон, кадом партофторо бо кадом усулҳо иҷро мекунанд. Исматов Мирзо Шариф паҳлавоне ки либосҳои сабз ба бар кардааст дар марҳилаи аввал оламафрӯз Абдураҳмоновро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм бо Иззатуллои давлатманд паҳлавони яктаги сафед дошта куштин мегирад ва барои иҷозат надодан ба ҳариф барои куштин гирифтан огоҳии нахустро нишон медиҳад овари марказ барои Мирзо Шариф Исматов паҳлавони дастаи сухт. ва сабқатро шурӯъ мекунанд, идома медиҳанд. Мирзо Шариф Исматов бори дигар гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад ва ҳолати муносиб барои партофт ва ин партофт имтиёзи баданро ба бор меорад ва довари марказ низ нишон медиҳад ин партофтро Мирзо Шариф Исматов партофт кард ва имтиёзи баданро ба даст овард. бо пой зарба мезанад ва дубора сари китф менишинад, вале ба ӯ имкон намедиҳад. Иззатуллои давлатманд бори дигар ҳар ду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд. ҳолати муносиб барои партофт кардан. Мирзо Шариф Исматов дар марҳилаи аввал ҳам хеле хуб куштин гирифт ва дар ин марҳила низ бо ситонидани як бадан аз ҳарифаш пешсаф мебошад ва куштин мегирад. ва довари марказ сабқатро боз медорад. паҳлавонон тартиби яктаг мекунанд. ва барои гӯшти нагирифтанаш ба паҳлавони яктаги сафед дошта Иззатуллои давлатманд огоҳӣ нишон медиҳад довари марказ ва паҳлавонон сабқатро идома медиҳад. як партофти дигар аст пушти пои ҳариф буд аз ҷониби Мирзо Шариф Исматов ки ин партофт имтиёзи дуюмин имтиёзи баданро ба бор овард ва Исматов Мирзо Шариф қадам ба қадам ба сӯи пирӯзӣ меравад.
کمی خسته به نظر میرسد حریفش عزت‌الله دولتمند و بار دیگر هم اون پرتافت هایی که میکند میرزا شریف اسمتوف امتیاز سیومین امتیازی بدن رو به دست میارد. بار دیگر هر دو پهلوانان دست به گریبان میگردند. میرزا شریف اسمتوف و از داخلی پای حریف دوباره ضربه میزند و امتیازی بدن را گشته و برگشته از حریفش میستاند، ولی حریفش عزت‌الله دولتمند گوشتی نمیگیرد، خود را فعال نشان نمیدهد و دوباره میخواهد از پشت پای حریف ضربه بزند و همینطور امتیاز پهلو را میستاند از حریفش. اسمتوف میرزا شریف نماینده سوخت. 2 دقیقه وقتی اساسی باقی مانده است تا به انجام این سبقت. باری دیگر امتیازی بدن رو به دست میارد میرزا شریف اسمتوف. همینطور با گرفتن امتیاز 2 پهلو پیروزی نصیب اسمتوف میرزا شریف نماینده صلح میگردد. دو جفتی نوبتی که دوستانی عزیز با میدان دعوت میگردند بر سوی نماز نماینده دوشنبه یک با لباس های سفید و حریف و خسرو علموف پهلوانی که با لباس های سبز از کنج راستی اکران های ما و شما دوستانی عزیز با میدان میبرایند. در اینجا ایوازی داوران میشود. و پهلوانان با هم نزدیک میگردند. سبقت را هر دو پهلوان شروع میکنند. خسرو علموف پهلوانی که لباس های سبز به بر کرده است در مرحله اول. самадзода парвиз намояндаи хатлон якро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм бо ҳарифаш барзуи намоз намояндаи душанбе як куштин мегирад ва як партофти хело ҳам зебору хуст ба анҷом расонад хусрав аламов вале ба ӯ имкон надод барзуи намоз паҳлавони яктаги сафед дошта
партофти дигар аз ҷониби Хусрав Аламов буд ки имтиёзи баданро ба бор овард. ва дубора дар ҳаракат аст Хусрав Аламов. ҳарду паҳлавонон як зал дасту гиребони якдигарро мегиранд ва Хусрав Аламов хост як партофти сари китфро ба анҷом расонад ва барои гӯшти нагирифтанаш огоҳӣ нахустро нишон медиҳад ба паҳлавони яктаги сафед дошта бар зӯи намоз. ва як партофти дигар Хусрав Аламов гашта баргашта аз дохили пои ҳариф зарба мезанад. бори дигар ҳарду паҳлавонон қувваҳоро баробар нишон медиҳанд, вале бо гирифтани як имтиёзи бадан Хусрав Аламов пешсаф аст. арифаш аз ӯ дурӣ меҷӯяд. бори дигар дасту гиребоно хеле мустаҳкам мегирад. як партофти хеле ҳам ҷолиб нишон дод ки имтиёзи дуюми баданро ба бор овард. бори дигар Хусрав Аламов каме худро фаъолтар нишон медиҳад. ҳолати муносиб барои партоф кардан. ва як партофти дигар ки ин партофт имтиёзи паҳлӯро ба бор овард. Хусрав Аламов хело ҳам як партофти саривақтӣ нишон дод ва бо гирифтани як паҳлӯ ва ду бадан пешсаф мебошад нисбат ба ҳарифаш. бори дигар аз пеши пои ҳариф зарба мезанад. баргашта дар ҳаракат аст Хусрав Аламов. ва танбеҳ нишон медиҳад барои паҳлавони яктаги сафед дошта бар зӯи намоз довари марказ каме хаста ба назар мерасад. ва Хусрав Аламов оромона гӯштин мегирад. як партофти дигарро дар хеле ҳамолати хуб иҷро кард. ва паҳлӯ имтиёзи ҳаллолро ба даст овард ва пирӯзӣ насиби Хусрав Аламов гардид.
ду ҷуфти навбатиягӣ дӯстони азиз барои гилем мебароянд. Маҷидов Абдуллаҳад паҳлавоне ки бо либосҳои сафед, ана ҳамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст. Аварифаш Садуллоев Муҳаммад, ана ҳамин паҳлавоне ки бо либосҳои сабз ба майдон мебарояд. ҳар ду паҳлавонон бо адои эҳтиром нисбати якдигар сабқатро шурӯъ мекунанд. Садуллоев Муҳаммад паҳлавони яктагӣ сабз дошта, дар марҳилаи аввал Иддизода Мунис намоядаи Хатлон дуро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм бо ҳарифаш Маҷидов Абдуллаҳад сабқатро идома медиҳад. дасти ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст. хеле ҳам ҳолати муносиб барои Садуллоев буд, истифода набурд. ҳакаме ба духтур эҳтиёҷ дорад. Маҷидов Абдуллаҳад ва баъд аз чанд лаҳза бармегарданд ва сабқатро идома. ҳаминтар дӯстони азиз бармегардад Маҷидов Абдуллаҳад паҳлавоне ки яктаги сафед ба бар кардааст ва майдон бармегардад ва бо ҳарифаш Садуллоев Муҳаммад сабқатро идома медиҳад. Садуллоев бо хеле ҳам як қувваву нерӯи тоза, бо як тайёрии ҷиддӣ куштин мегирад. худро ҳеҷ хастае нишон намедиҳад ва ҳарифаш каме хаста ба назар мерасад. дар ҳолати росто хеле ҳам хуб куштин мегирад Садуллоев. ҳатто ба ҳариф имкони дасту гиребонашро гирифтанро намедиҳад. дар ин сабқат мо ҳеҷ натиҷаеро намебинем ва суръати куштинро каме дигартар месозад Садуллоев Муҳаммад. ва як ҳолати муносиб барои партов карданд. имкон дошт Абдуллаҳад. Маҷидов ҳолатро истифода набурд.
асадуллоев бо қаду қомати хело ҳам баланди ҳариф нигоҳ накарда гаштаю баргашта ресул мекунад. ва огоҳӣ нишон медиҳад довари марказ барои абдуллаҳад маҷидов. ва як ҳолати муносиб барои партов кардан. садуллоев бори дигар дасту гиребонро хеле мустаҳкам мегирад ва маҷидов бошад худро канор мегирад. ду дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст. ҳарду паҳлавонон бо як огоҳӣ муҷозот гардидан аз ҷониби довари марказ. ҳарду паҳлавонон дубора даст ба гиребон мегарданд. хело ҳам бо як теории хуб мақсаду нияти нек. ташриф оварданд паҳлавонон. ва садуллоев бошад яке аз он паҳлавононест ки пайваста талош меварзад, кӯшиш мекунад, заҳмат мекашад барои ғолиб омадан, сонияи худро камфол нишон намедиҳад. بعد از ترتیب یک تک کردن مجیدوف، عبداللهد و عریفش سعداللهیف سبقت را ادامه میدهند. و بار دیگر کاملات برداشته است مجیدوف عبداللهد. و دوباره هر دو پهلوانان سبقت را ادامه میدهند. یک حالتی خیلی هم خطرناک بود برای مجیدوف. داوری مرکز تنبیه نشان میدهد برای مجیدوف عبداللهد. سعداللهیف باشد گشته و برگشته دستو گیره و حریف رو بگیرد. دیگر خیلی هم لحظه مناسب حالتی مناسب برای پرتاف کردن است برای مجیدوف عبداللهد.
сонияҳои охири вақти асосӣ ҳам боқӣ мондааст. ва мо ҳеҷ партофту натиҷаеро дар ҳар ду ин паҳлавонон намебинем. ҳаминтар вақти асосӣ ба поён мерасад ва пирӯзӣ насиби Садуллоев Муҳаммад мегардад. ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол барои гилем даъват мегарданд дӯстони азиз. Яке намояндагӣ мекунад дастаи душанбе агро Ҳайдари Саидкабирзода, паҳлавоне ки барои гилем мебарояд ва бо яктаги сафед Холмуродов Зафарҷон бо либосҳои сафед ва бо яктаги сабз Ҳайдари Саидкабирзода. Ҳар ду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. Ҳайдари Саидкабирзода паҳлавони либосҳои сабз дошта намояндагӣ мекунад дастаи Душанбеякро. Дар марҳилаи аввал Ҷумъахон Ёрматовро намояндаи хатлони якро шикаст дод ва дар ин марҳилаи дуюм бо паҳлавони яктаги сафед дошта Холмуродов Зафарҷон сабқатро шурӯъ кард. хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд ҳар ду паҳлавонон. Холмуродов Зафарҷон пой зарба мезанад ва пой ҳариф. Ҳайдари Саидкабирзода бошад. танҳо ҳаракат мекунад барои партоф кардан, иҷрои усул кардан. вале ҳарифаш бо ӯ имкон намедиҳад. бори дигар Ҳайдари Саидкабирзода дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст. ҳолати муносиб барои партоф кардан. чаро иҷрои усул намекунанд? ҳар ду паҳлавонон як зайли гӯштин мегиранд ва партоф намекунанд. Ҳайдари Саидкабирзода бошад. гӯштин мегирад ва ҳарифаш Холмуродов Зафарҷон бо қаду қомати андак аз Ҳайдари Саидкабирзода баландаш дасту гиребон мегирад ва
حریف با او امکانی گشتین گرفتن رو نمیدید. بار دیگر یک حالتی خوب برای حیدری سعید کبیرزاده. و خولمرادوف گشته و برگشته دستو گیدمون میگیرد. قواهای هر دو پهلوانان برابر است. با یک آگاهی مجازات برده است حیدری سعید کبیرزاده و رقابت ادامه می‌یابد. و دوباره داوری مرکز اجازت برای هر دو پهلوانان گوشتین گرفتن می‌دهد. حیدری سعید کبیرزاده کمی خسته به نظر می‌رسد و یک حالت مناسب دیگر برای پرتاب کردند، ولی خولمرادوف ظفرجان خود را بر زمین می‌پرتوید، بر زمین می‌نشیند. و تنبیه می‌گیرد برای گوشتی نگرفتنش. خولمرادوف دقیقه آخری وقتی اساسی، ولی در این سبقت هیچ نتیجه و هیچ حرکت هایی که برای به دست آوردن امتیاز در کار هستند نمیبینیم و کمی فعالتر میگردد. هر دو پهلوانان یک پرتافتی خیلی هم جالب بود از جانب خولمرادوف که این هم امتیازی بدن را به بار آورد برای خولمرادوف. و 30 ثانیه دیگر باقی مانده است برای انجام رسیدن این سبقت و در این 30 ثانیه میبینیم حیدری سعید کبیرزاده کدام راه وسطا را استفاده میبرد و همین طور امتیاز پهلو را نشان میدهد. در ثانیه های آخر حیدری سعید کبیرزاده توانست امتیاز پهلو را از حریفش ستاند. بار دیگر خولمرادوف ظفرجان این حالت را پیخست کرد و گوشتینش را سرعتش را تیزتر کرد. حیدری سعید کبیرزاده بار دیگر دستو گیرمون را زکم گرفت. همین طور وقتی اساسی به پایان میرسد و با گرفتن امتیاز یک پهلو پیروزی نصیب حیدری سعید کبیرزاده میگردد. دوستان عزیز، در اینجا همکارم سوربان میسایف آنامون پارتوفت هایی که حیدری سعید کبیرزاده با آنامون پارتوفت های جانب خود توانست پیروزی به دست بیاورد. دو جفت نوبتگی اینی حال برای تتمی آوارد میگردند دوستان عزیز با یک تگ سفید. ایدی خوشبخت و عارفی و عبدالله فیض‌الدین
Фазлиддин ҳар ду паҳлавонон сабқадро шурӯъ карданд. Фазлиддин Абдуллоев намояндаи Душанбе 2 паҳлавоне ки либосҳои сабз ба бар кардааст. Арифаш Идиев хушбахт паҳлавоне ки оромона гӯштин мегирад бо либосҳои сафед. ва Абдуллоев Фазлиддин дар даври аввал Мулло Ҳодизода Махдибек паҳлавони дастаи суғдро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм бо Арифаш Идиев хушбахт сабқатро шурӯъ кард. ҳар ду паҳлавонон аз якдигар дур мегарданд ва довари маркази ишора барои он мекунад ки гӯштин бигиранд ва сабқатро идома бидиҳанд. Абдуллоев Фазлиддин ҳар ду паҳлавонон хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд. аз пушти пои ҳариф хост зарба занад Идиев хушбахт. аввале ин ҳолат зуд бартараф мегардад. лаҳзаи хуб барои партов кардан барои Идиев хушбахт. хело ҳам ҳолати хуб. барои Идиев вай як партофти хело ҳам зебо буд ки ин партофт имтиёзи баданро ба бор овард барои Абдуллоев Фазлиддин. бори дигар ҳар ду паҳлавонон даст ба гидебон мегарданд. дастро намедиҳад барои Идиев Абдуллоев Фазлиддин. бори дигар Идиев имтиёзи як баданро аз даст дод. Абдуллоев бошад. вай як партофти хело ҳам ҷолиб аз ҷониби Идиев хушбахт ки ин ҳам имтиёзи паҳлӯро ба даст овард. ва Абдуллоев Фазлиддин бошад каме суръати гӯштинашро дигартар кард. бори дигар хело ҳам ҳолати мувофиқ барои партов кардан. баъд аз чанд лаҳза Абдуллоев Фазлиддин бармегардад ба майдони марказӣ ва бо Арифаш Идиев хушбахт қуввозҳоеро идома медиҳад. Идиев хело ҳам як партофти зебо нишон дод. ҳамин тавр бармегардад Абдуллоев Фазлиддин намояндаи шаҳри Душанбе. ва Арифаш Идиев бо қаду қомати баландаш
хусро нишон медиҳад барои абдуллоев фазлиддин. довари марказ. арифаш низ ин ҳолатро пайхас намудааст. огоҳӣ нахустро низ барои диёф хушбахт нишон медиҳад ва довари марказ дарҳол сабқадро бори дигар абдуллоев фазлиддинро ин паҳлӯе ки арифаш аз ӯ ситонидааст хело ҳам ба ғазаб овардааст. тартиби гӯштинашро дигар месозад ва як партофти хело ҳам ҷазо буд аз ҷониби диёф хушбахт ки имтиёзи паҳлӯ имтиёзи зарурии ҳалолро ба даст овард ва пирӯз омад ва ба марҳилаи дигар роҳ хат гирифт. ду ҷуфте навбате ки айни ҳол дӯстони азиз бар рӯи татами ворид мегарданд. яктаги сафед ба бар кардааст ҳамроз раҷабов намоядаи вилояти суғд арифию исломзода исломиддин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумоаст либосҳои сабз ба бар кардааст ки дар марҳилаи сеюми ин вазн сабқадро шурӯъ карданд. дарҳол сабқадро шурӯъ карданд раҷабов ва исломиддин исломзода. раҷабов амрӯз дар даври аввал икромов баҳриддинро шикаст дод ва дар даври дуюм як партофте ки дигар ин ҳолатро довари марказ вогузорӣ кард. имтиёзи паҳлӯ ва бори дигар амрӯз раҷабов хеле мустаҳкам мегирад дасту гиревони ҳарифро. як партофти имтиёзи баданро меситонад аз ҳамроз раҷабов ҳарифаш исломзода исломиддин. бори дигар ҳамроз раҷабов хеле ҳушёрона гӯштин мегирад. дубора ҳолат барои партоф кардан ва довари марказ сабқадро боз медорад. раҷабов исломиддин як партофти дигарро хост ба анҷом расонад. исломзода исломиддин дар даври аввал раҷабалиев муҳаммад азамро шикаст дод ва дар марҳилаи сеюмин вазни зери 86 кило қуввозмоиро бо амрӯз раҷабов идома медиҳад. як ҳолати хело ҳам хатарнок буд барои
Исломзода Исломиддин. Як партофти сарнишона аз ҷониби Исломзода Исломиддин. Огоҳӣ нахуст ба Амроз Раҷабов нишон медиҳад довари марказ. Як партофти пешипоиро мехоҳад ба анҷом расонад Амроз Раҷабов, вале ҳарифаш низ дар ҳаракату дар усулҳое ки Амроз Раҷабов нишон медиҳад, ҳама он равишҳое ки нишон медиҳад, ҳарифаш пайхаст намудааст ва худро канор мегирад аз ин усулу аз ин ҳаракатҳо, худро дур месозад. дубора довари марказ иҷозат барои гӯштин гирифтан медиҳад. як ҳолати дигар. дақиқаҳо пушти сар мешаванд. Раҷабов ҳамроз бо имтиёзи як паҳлӯ пешсаф мебошад ва Исломзода Исломиддин рӯбабох дорад. ва бори дигар як партофти хеле ҳам ҷолибу саривақтию диданӣ аз ҷониби Амроз Раҷабов буд ки имтиёзи паҳлӯро ситонид ва имтиёзи зарурии ҳаллоро ба даст овард ва пирӯзиро ба даст овард. ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол барои татам мебароянд. Тӯйчибек Шарипов бо либосҳои сафед ба майдон баромадааст. ҳамин паҳлавоне ки рӯи тасвирҳои мо шумо аст ва арифаш Шоев Ҳайдаралӣ намояндаи Душанбе як рӯи интизор аст то ин ки ба майдон барояд ва гӯштинро идома бидиҳанд. Шоев Ҳайдаралӣ ва арифаш Шарипов Тӯйчибек ва ҳамин тавр ба майдон ҳозир мегардад Шоев Ҳайдаралӣ ва бо ҳарифаш Тӯйчибек Шарипов барои гиле мебароянд. сабқатро дар марҳилаи сеюми ин вазн шурӯъ мекунанд ва ба хотири дер ҳозир шуданаш ба майдон танбеҳи нахустро нишон медиҳад барои Шоев Ҳайдаралӣ, нишон медиҳад довари марказ. ва
интизор мешавад. Туйчибек Шарипов. Шоев тамитар бармегардад. Айдар Алишоев ба майдон бармегардад ва бо арифаш Туйчибек Шарипов сабқадро идома медиҳад. бо адои эҳтиром нисбати якдигар ҳарду паҳлавонон сабқадро идома медиҳанд. ва Туйчибек ва як партофти хеле ҳам сари вақте ки дар муддати 9 сонияе ки ба майдон баромад ва Туйчибек Шарипов хеле ҳам партофти зебо кард ва ғолибин сабқат гардид. ана ҳамон лаҳзае ки хеле ҳам хуб иҷро кард усулро. ду ҷуфти навбате ки дӯстони азиз барои гилем қадам мемонанд. Расулов Саидмухтор паҳлавони намояндаи Душанбе 1 ва Алиев Саидмумин намояндагӣ мекунад Душанбе 2-ро ки ҳарду паҳлавонон ба майдон мебароянд. бо яктаги сафед Расулов Саидмухтор ва бо яктаги сабз Алиев Саидмумин ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. Расулов ҳарду дасти ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст. фурсат интизор мешавад барои партов кардан. ҳарду як зайл дасту гирибон мегиранд. Алиев Саидмумин аз ҳариф худро дур месозад.
Расулов Иоматов Анварро шикаст дар марҳилаи аввал. Дар марҳилаи дуюм Ташрипов Ҳасанро шикаст дод. ва дар ин марҳила бо арифаш Алиев Саидмумин сафҳадро идома медиҳад. Саймухтор Расулов сабқадро идома медиҳад. ва Саймухтор Расулов бошад. каме худро фолтар нишон медиҳад. як ҳолати мунофиқ барои партов кардан буд барои Саймухтор, вале Алиев низ худро ҳеҷ нишон намедиҳад. худро хаставу худро нотавон нишон намедиҳад. дар муқобили арифаш куштин мегирад. ва дигар як ҳолати мувофиқ вале аз майдони марказӣ арифро берун месозад. Алиев вале як партофти хело ҳам ҷолиб буд ки ин ҳам имтиёзи паҳлӯро ба даст овард. Расулов хело ҳам партофти сари вақтӣ нишон дод ки имтиёзи паҳлӯро ба бор овард. дар муддати 3 дақиқаи вақти асосӣ тавонист Алифро бо имтиёзи паҳлӯ шикаст бидиҳад. ва сабқат идома меёбад. бори дигар Алиев дасту камари Расулов Саймухторро хеле мустаҳкам гирифт, вале фурсат нашуд. бори дигар Расулов дасту гирифтро хеле мустаҳкам гирифтааст. қуввои ҳарду баробар ҳастанд. танҳо бо имтиёзи як паҳлӯ Расулов Саймухтор пешсаф мебошад. ҳолати мувофиқ барои партов кардан Расулов, вале барои ӯ имкон намедиҳад. Алиев Саидмумин ҳарду интизор мешаванд. вақтро кашола медиҳад Расулов. 40 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. ҳарду паҳлавонон куштӣ намегиранд. Расулов хуб дарк кардааст ки имтиёзи як паҳлӯро дорад. 30 тонида аст аз ҳарифаш. барои пирӯз омадан, барои ғолибиятро ба даст овардан. ва ҳамин тавр як партофти ҷолибу хеле ҳам хуб нишон дод ки имтиёзи ҳалолро ба даст овардан. пирӯзӣ насиби Расулов Саймухтор гардид.
ду ҷуфти навбате ки айни ҳол ба майдон даъват мегарданд. Исматов, Мирзошариф намоядаи сухт ва Саидаминов, Ҷамолиддин намоядаи хатдон. Як ҳарду паҳлавонон ба майдон баромаданд. Исматов, Мирзошариф паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст. хело ҳам як ҳунари хуб нишон дод имрӯзтар. ки либосҳои сафед ба бар кардааст ва бо як таги сабз. Саидаминов, Ҷамолиддин ҳарду паҳлавонон сабқадро шурӯъ карданд. хело ҳам дилпурона. Ҷамолиддин, Саидаминов куштин мегирад. ҳолати хуб, ҳолати мувофиқ барои партоф кардан. довари марказ сабқадро боз медорад ва барои ғайриқоида гирифтани дасти ҳариф огоҳӣ нахуст ба Саидаминов. Ҷамолиддин нишон медиҳад довари марказ. бори дигар каме фолтар мегардад Исматов, Мирзошариф. камари ҳарифро хеле мустаҳкам гирифтааст Саидаминов. ин ҳолат бартараф мегардад. баргашта бар замин менишинад Саидаминов, Ҷамолиддин. ва як партофти сари китфро аз ҳолати росто хост ва анҷом расонад Ҷамолиддин. Саидаминов барои гӯшти нагирифтанаш огоҳӣ нахост ба паҳлавони яктаги сафед дошта. Исматов, Мирзошариф гардид ки Исматов гӯё номи моро шунида бошад, гӯё садои моро шунида бошад. як партофти хело ҳам ҷолиб кард ки имтиёзи партофро ба бор овард. дақиқаҳо пушти сар мешавад ва бо имтиёзи як паҳлу пешсаф мебошад. Исматов, Мирзошариф. дубора довари марказ ҳаво паҳлавононро иҷозат барои гӯштин гирифтан медиҳад ва як партофти саришонро дубора мехоҳад. Исматов, Мирзошариф партоф кунад. дасту пушти ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад Ҷамолиддин.
Saidamинов. Пуштипои ҳариф мехоҳад зарба занад Исматов. Мирзошариф. Ава адовари марказ сабхадро боз медорад. Исматов або гирифтани як имтиёзи паҳлӯ. пешсаф мебошад ва бори дигар Ҷамолиддин Саидаминов. сари китф менишинад Исматов. Мирзошариф. ҳар ду паҳлавонон хеле монда ба назар мерасанд, хаста ба назар мерасанд. Исматов. Мирзошариф. сурати гӯштинашро каме тезтар мекунад. сонияҳои ба шумори вақти асоси пушти сар мешаванд. ва дохили пои ҳариф зарба мезанад Исматов. вале ин ҳаракатҳо натиҷаи дигареро ба бор намеоранд. дар 20 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷоми сабқат. дасту гиребонро хеле мустаҳкам мегирад Ҷамолиддин Саидаминов. ва ҳаминтар вақти асосӣ ба поён мерасад. пирӯзӣ насиби паҳлавони яктаги сафед дошта. Исматов Мирзошариф мегардад. ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол дӯстони азиз барои татаб мебароянд. Хусрав Аламов ва арифаш Собиров Акрам намедагӣ мекунад вилояти мухталиф дӯстони Балашон. Яктаги сафед бавар кардааст Хусрав Аламов ва бо яктаги сабз Собиров Акрам ки ҳар ду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд.
сонияҳои аввал хусрав аламов худро фаъол нишон медиҳад, бале ҳарифаш низ ба ӯ имкон намедиҳад. Акрам Собиров хело ҳам мустаҳкам дасту гиревони ҳарифро мегирад ва Хусрав аз ӯ дуре меҷӯяд. огоҳӣ нахустро нишон медиҳад барои Хусрав Аламов, довари марказ. ва бори дигар ҳарду як ҳолати хело ҳам хуб буд ки ин ҳолатро имтиёзи ҳалол баҳогузорӣ кард. Хусрав Аламов хело ҳам партофти хуб кард ва имтиёзи заруриро ба даст овард. ҳамитар дӯстони азиз, ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол омодагӣ мегиранд барои сабқатро шурӯъ кардан. Садуллоев Муҳаммад Анамин паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст ва Арифаш бо либосҳои сабз. Мирзоев Аюбҷон намоядаи Душанбе 1 ки ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ карданд. Садуллоев ҳама ҳарифони худро бо имтиёзҳои хело ҳам хуб, бо имтиёзҳои ҷолибу дидани партофтҳои ҷолибу дидани ҳарифонашро шикаст дод ва дар ин марҳила бо паҳлавони дастаи Душанбе 1 Аюбҷон Мирзоев сабқатро шурӯъ кард. ва як партофти хело ҳам диданӣ буд аз ҷониби Садуллоев ки ин партофт имтиёзи ҳалолро ба даст овард. табрику аҳсанаш мегӯем. хело ҳам партофти зебо Муҳаммад Садуллоев имтиёзи заруриро аз ҳарифаш ситонид. ана ҳамон партофте ки Садуллоев иҷро кард. ҷуфти навбатии ҳоло барои тата мебарояд. ҳамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст, Ҳайдари Саидкабирзода ва Арифаш Каримзода Раҳмоналӣ, намоядаи дастаи Душанбе 2 ки ҳарду паҳлавонон омодагӣ мегиранд барои сабқатро шурӯъ карданд. Саидкабирзода, Ҳайдар ва Каримзода Раҳмоналӣ ҳарду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунанд.
خیلی آرامانه گوشتیر میگیرند هر دو پهلوانان. دستی چپی حریف رو خیلی مستحکم گرفته است کریمزاده رحمانعلی. انتظار میشود فرصتی برای پرتاب کردن رو حیدری سرکبیرزاده، ولی حریفش نیست. خود را ناتوان نشانه میدهد. یک حالتی مناسب برای پرتاب کردن کریمزاده رحمانعلی خیلی هم امکانیتی خوب داشت، ولی این حالت را استفاده نبرد. بار دیگر هر دو پهلوانان از مسافه خود را نزدیک نمی کنند، تنها دست و گریبان می گیرند. آن را هم زود از یکدیگر جدا می شوند. خیلی احتیاطکار گوشتین می گیرند. دیگر حیدری سرکبیرزاده در مرحله اول جمعخان یارمتov را شکست داد. در مرحله دوم خورمرادوف ظفرجون را و در این مرحله با کریمزاده رحمانعلی ادامه نبرد میکند. برای اجازه دادن و حریف روی نخست رو با حیدری سرکبیرزاده نشون میدهند و نخست بدن رو امتیازی بدن رو نشون میدهند در اینجا با حیدری سرکبیرزاده. با بار دیگر کریمزاده رحمانعلی کمی فعالتر میگردد. کریمزاده رحمانعلی با گرفتن یک بدن پیشرفت میباشد نسبت به حیدری سرکبیرزاده. این امتیاز حیدر را کمی به غضب آورده است. کریمزاده رحمانعلی خیلی خود را فعال نشون میدهد. تنبیه نخست تنبیه و حیدری سرکبیرزاده نشون میدهد داور مرکز.
دیگر واش بسندگی نمیکند. حیدری سعی کرد ارسال را برای رشتن گرفتن. واقعی نخست را برای کلیم زوده رحمان علی نشان میده. داور مرکز آین همین طور وقتی خوزموی با پایان میرسد و پیروزی نصیبی حیدری سعیکبیر زاده میگردد. همینطور دوستان عزیز دو جفت دیگر که این حال برای گیلم قدم میمونند. ایدیف خوشبخت و عریفش قربان و فریدون نمایده خطلون یک هر دو پهلوانند برای گیلم میبرایند. ایدیف خوشبخت با یک تگی سفید و با یک تگی سبز قربان و فریدون نمایده خطلان یک هر دو پهلوانان با ادای احترام با حرمت و احترام کردن یکدیگر سبقت را شروع کردند. ایدیف خوشبخت پهلوانی که در سبقتی گذشتهش خیلی هم یک رقابت و یک هنر خیلی خوب نشان داد و حالا میبینیم که کدام کارها را به سامان میرساند و حریفش نیز قربان فریدون خیلی خوب گوشتین میگیرد. بار دیگر ایدیف خوشبخت خیلی احتیاط کنانه گوشتین میگیرد. و او اجازت نمیدهد. حریفش قربان فریدون حالتی خیلی موافق برای پرتاف کردن قربان فریدون این حالت ها را استفاده نمیبرد و ایدیف باشد خود را کنار میگیرد و از این حالت خود را میبرد و حرکت و اصول های خود را دیگر میسازد. و تنبیه نشان میدهد برای قربان فریدون داوری مرکز. و دوباره سبقت را ادامه میدهند.
Идиев. Фаридун Қурбонов бар замин менишинад. ва як партофти хеле ҳам сади вақтиро ба анҷом расонид. Қурбонов Фаридун ки ин ҳам имтиёзи баданро ба бор овард. муддати 2 дақиқа вақти асоси пушти сар шуд. танҳо бо имтиёзи як бадан Қурбонов Фаридун сафе бошад ва нахуст танбеҳро нишон медиҳад барои Қурбонов Фаридун ва Иддиев хушбахт каме фаъолтар мегардад. бори дигар Иддиев мехоҳад партофт ба анҷом расонад. ҳар ду паҳлавон як зайл дасту гиребон якдигарро мегиранд. огоҳӣ намусдорои Иддиев нишондорбари марказ Қурбонов Фаридун бошад. бо гирифтани имтиёзи як бадан пешсаф аст ва дар муддати 1 дақиқаи дигар мебинем ки кадом усулҳоро иҷро мекунанд. Иддиев хушбахт ва дубора ҳар ду паҳлавонон сабқадро идома медиҳанд. Иддиев як ҳолати дигар имкон дошт барои партоф кардан. вале Қурбонов Фаридун бошад ва ӯ имкони партоф кардан намедиҳад. ҳолати мувофиқ. имтиёзи бадан нишон медиҳад барои Иддиев. хушбахт довари марказ қувваҳо баробар мегарданд. дар муддати 1 дақиқаи вақти асосӣ мебинем кадоме аз ин паҳлавонон ғолиб биёяд ва ба марҳилаи дигар роҳат мегирад. як партофти дигар аз ҷониби Иддиев хушбахт буд ки ин ҳам натиҷаеро ба бор наовард.
ایدیوف هر دو پهلوانی خیلی هم خسته به نظر میرسند. و بار دیگر یک حالتی خیلی هم موافق برای پرتاف کردن. قربان فریدون و هیچ امتیازی بهاگذاری کرده نمیشه، زیرا پرتافت و هیچ امتیازی شباهت نداشت. 40 ثانیه دیگر باقی مونده است تا با انجام این سبقت. و اینطور امتیاز یک بدن را نشان میدهد برای دیف خوشبخت. گشته برگشته بر زمین می نشیند دیف خوشبخت. ده ثانیه دیگر قربان فریدون هرچند دیگر تلاش و زحمت میکند، ولی این ثانیه ها در وقتی اساسی و پایان رسید و پیروزی نصیب دیوف خوشبخت پهلوانی که یک تگ سفید به بر کرده است. پیروزی نصیب دیوف گردید. تبریک و احسنش میگویم. بولی بوسوی سفید هست در برابر تویچیبک شریفوف. امروز رجبوف از دسته ولایت سوخت است و از دسته شهر دوشنبه باشد تویچیبک شریفوف. دو ورزشکاری که هر دو هم در رشته جودو هنر و استعداد خود را سنجیدند. در جودو و هم سامبو استادی ورزش جمهوری تاجیکستان است. امروز رجبوف امروز هم بسیار خوش درخشید و یک زیدی حمله است از سوی تویچیبک ماهرانه به نظر می رسید. داور هم یک بدن و بدن رو هم به کار می کند. ابتدا بدن رو به ورزشگری سبز پوش تویچیبک دادند و در حالی که دیدند و این هم یک حلوک معمولی ضربه از داخل پای حریف و قسمتی پس ساق پا و به همین وسیله رقابت ادامه می آورد. کشتی پای ضربه زدن امروز هم در هر نوع زیدی حمله می کند و زیدی حمله های او به مورد و بسیار خوب هستند و حالا هم رقابت در حال ادامه یافتن هست دوستان عزیز و یک بار دیگر و این هم حرکاتی که باعث گرفتن یک بدن می شود و به همین وسیله امروز رجبوف در این رقابت پیشتاز می شود از لحاظی که یک بدن تو اینجا به دست آورده و یک پرتابی زیبای دیگر با این روش کمری اصول های کمری امروز رجبوف امروز بسیار کارآمد بودند، بسیار سر استعمال بودند و در برابر این داوران چه قضاوت میکنند. داوران خلاصه میکنند که یک مرتبه نوارهای سوس کرده شده رو تماشا کنیم
аз коргардон хоҳиш мекунем ки лаҳзаҳои такрорро манзури мо бигардонанд то доварон дар мавриди чанд ҳаракоте ки буд қазоват кунанд. ин ҳам наворҳои оҳиста карда шуда ба ин тартиб ҳамрӯз аз ин лаҳзаи аввал буд. лаҳзаи аввале ки як зидди ҳамла сурат гирифт ба ҳамин тартиб қазоват шуд ва қазовати доварон ҳам хуб буд. яъне ҳеҷ амалкарде ки сурат гирифт боиси ҳеҷ ягон имтиёзе нашуд. ба ҳамин хотир буд ки лаҳзаи аввалро дидем ва ҳамрӯз ҳам дар усулҳои саропо бисёр фаъол ҳаст ва бадани дуюмро ҳам мегирад дар сурати ба поён расидани вақти асосӣ ҳамрӯз ғолиб хоҳад шуд ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ хоҳад рафт. аммо вақт довар ҳаст. то поёни вақти асосӣ фурсат ҳаст. як усули камарии дигар имрӯз хеле дар ҳоли иҷрои усулҳои партобӣ ва як бадани дигар ба ҳамрӯз сеюмин бадан аст ки ҳамрӯз паёпай иҷро мекунад ва баъдан бекор мешавад ва паҳлӯ дода мешавад ба ҳамрӯз раҷабов. ҳамрӯз раҷабов ки дар мусобиқоти ҷудои тоҷикистон дар соли 2023 ҳам хеле хуш дурахшид ва ба ҳамон қатори варзишгарони беҳтари дастаи вазни 81 килограмм шомил шуд ва зинаи ифтихорӣ ҳам баромад ва дар ин ҷо ҳам эҳтимол дорад ки то ба марҳилаи финалии рақобатҳо равад. аммо Саид Мухтор Расулов дар сади роҳи ӯ меистад ё на аз рақобати баъдӣ бастагӣ дорад ки дар баробари Исматов Мирзошариф чӣ истеъдоде аз худ нишон медиҳад. як маротибаи дигар ҷаҳди қапидани камарбанд ва зидди ҳамлаи Туйчибек ҳам сурат мегирад, дар ҳоле ки ва як бадан ҳам ба Туйчибек 3-1 ҳаст аз лиҳози имтиёзот. Раҷабов ҳамроз пештоз аст, як паҳлӯ ва ду бадан дорад. то поёни вақти маъмулӣ фурсат ҳаст ва як партоби сари шона. Туйчибек Шарипов кӯшиш кард то як иҷрои усули саропоро дар партобҳои болои шона ба сомон расонад, вале муваффақ нашуд. акнун ҳам идома хоҳад дод. ба назар мерасад ҳамроз Раҷабов дар ҳамон форми маъмулии худ ҳаст. аз мураббаъ хориҷ мешавад ва ин як огоҳӣ дар пай дорад ё на? бале, бо ин далел як огоҳӣ ба ҳамроз Раҷабов. ва партоби сари шона як бори дигар. оё имтиёзе ҳаст? ба назар мерасад то ҷои ҳосеб дид ҳамроз.
дар ҳоли ба ҳариф даргир шудан фавран иҷрои усул кардан барои Шарипов чандин маротиба муяссар шуд, аммо имтиёзе дар пай надоштанд. ним дақиқа то поёни вақти асосӣ ҳаст. фурсат ва ин низ бенатиҷа ба поён расид. Амроз Раҷабов дар ҳоли расидан ба марҳилаи ниманиҳоӣ ва як танбеҳ ба Амроз Раҷабов. дуюмин огоҳӣ буд. дуюмин огоҳӣ боиси гирифтани як танбеҳ хоҳад шуд ва танбеҳ ин хатарро варзишгари камфаъол зиёдтар хоҳад кард. охирин фурсат аз сонияҳои вақти асосӣ ва довар рақобатро манъ кард. як бори дигар гиред мегӯяд ва ба ҳамин тартиб то расидан ба сӯи ҳам вақти поёнӣ ҳам ба анҷом мерасад. Амроз Раҷабов бо доштани як паҳлӯ ва ду бадан дар ин рақобат ба пирӯзӣ расид ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ баромад. хеле кӯшиш кард, заҳмат кашид ва билохира муваффақият насибаш шуд. ин ҳам ҷузъиёте аз наворҳои оҳиста кардашуда, пойзаниҳои мутафовит буд аз ҳарду ҷониб, вале ин ҳаракоти Амроз Раҷабов буд ки самаранок имтиёзовар буданд, агарчи ба назар мерасад то ҷое осеб дида бошад. ва билохира ин партоби камарии Амроз Раҷабов имтиёзи хубе ба армуғон овард. ба ҳамин тартиб дӯстони азиз, Амроз дар марҳилаи ниманиҳоӣ ва ғолиби ҳамин ҷуфт ки акнун ба саҳнаи рақобат мебароянд бо Амроз Раҷабов рӯбарӯ хоҳад шуд. Саид Мухтор Расулов бо либосҳои сафед аст. дӯстони азиз, аз самти чапи тасвири мо бо либосҳои сабз бошад Мирзо Шариф Исматов. Саид Мухтор аз зумраи варзишгарони бо истеъдоде дар рақобатҳои мусобиқоти суннатии гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ бештар шинохта шудааст ва барои расидан ба зинаҳои ифтихорӣ бошад Мирзо Шариф Исматовро камтар мушоҳида кардем, вале дар ин рақобатҳо ба назар мерасад ки шанси ҳарду ҳам хуб бошад то дар соли 2023 дар аввалин рақобати мусобиқоти гӯштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон ба зинаи ифтихорӣ бирасад. ба ҳар ҳол варзишгароне ки то марҳилаи чаҳор якниҳоӣ расиданд, шансашон хеле зиёд хоҳад буд. мавқеияти чанг задан ба пасгиребони ҳариф ба ин тартиб бисёр хуб самти чапро бештар мавриди ҳадаф қарор медиҳад Саид Мухтор, аммо ҳариф намегузорад. ҳариф низ бисёр маҳкам фишор меорад то ин ки ҳамлаҳои Саид Мухтор иттифоқ нафтад. ба назар мерасад аз нигоҳи табиӣ ё физикӣ
исматов мирзо шариф ҳам ба ин рақобатҳо омодаҳӣ гирифтааст ва хеле қудратманд ба назар мерасад дар баробари ҳамлаҳои Саид Мухтор. ва ин ҳам як ҳаракоти тактикии фание ки сурат гирифт, натиҷае набахшид. огоҳии аввал ва Исматов. мавқеи қапидани хуб барои Исматов буд, аммо иҷрои усул карда наметавонад. қапидан аз остини ҳариф бидуни хилофи қоида ё хилофи қоидаи ва ин ҳам як пойзанӣ ба мавриди Саид Мухтор ва ҳалол мегӯяд довари марказ. Саид Мухтор шуру шавқи мухлисонро дар маҳалли баргузори мусобиқот қасди тенниси шаҳри Душанбе барангехт ва ба марҳилаи ниманиҳоӣ меравад, ҷое ки ҳамроз Раҷабов онро интизор аст. аммо дар рақобати чаҳор якниҳоӣ ба назар мерасид ки ҳамроз Раҷабов то ҷои осеб пазируфта буд ва ин ҳам Саиди Мухтор ки дасташ ба сифати ғолиб боло мешавад ва ба финал меравад. ҳаракоти бисёр ҷаззобе аз худ ба намоиш гузошт. ҷуфти пои ҳарифро ҳадаф қарор гирифт ва ба ҳамин васила як имтиёзи комили ҳалолро ба армуғон омад. усулҳое ки ба ин тартиб иҷро мешаванд ҷаззоб буд диданӣ ҳастанд. Şükrün koyu, canı koyu, hayırlıya, hormino, amirlahta, hodire ulaşmalı. Bu yakaki safet şükrün koyu. Goiataki Sab Jalaloyi. акнун дар гурӯҳҳои дигар дӯстони азиз марҳилаи чаҳор якниҳоӣ шурӯъ мешавад. дар дастаи вазни 86 кило Сомон Аламов бо либосҳои сафед аз самти чапи тасвири мо аст. Саъдуллоев Муҳаммад бошад, аз самти рости тасвири мо бо яктаки сабз ҳаст. лаҳзаи аввали ба ҳам даргир шудани варзишгарон ё гордгирӣ ҳамон марҳилаи аввали қапидане ки барои ҳадаф қарор медиҳанд варзишгарон ё барои ҳадаф дунболи он ҳастанд, кӯшиш карданд ва бенатиҷа монд. дар ҷаҳди аввал касе аз варзишгарон муваффақ нашуд. дар кӯшиши дуюм ҳам ҳеҷ кадом муваффақ ба иҷрои усул нашуд. огоҳии аввал ба Исматов.
назарат ба Садуллоев. Огоҳии аввал ба Садуллоев аз ин лиҳоз Исматов Аламов дар ин рақобат бартар ҳаст. аммо кӯшишашон бисёр пур энержӣ ба назар мерасад, бо иқтидори тамом. бадане ки рақам мехӯрад бар суди Сомон Аламов ҳаст. дар як фанди бисёр бо суръат тавонист ки ин имтиёзро ба даст биёрад. агарчи камтарин имтиёз бошад, вале дар сурати камкории ҳариф метавонад ба пирӯзӣ расонад. варзишгаре ки дар инҷо иҷрокунандаи усул буд ва ҳамин имтиёзро гирифт. мавқея барои Аламов Сомон бисёр маҳкам аз қисмати пушти сари ҳариф қапида, аз қисмати пасгиребони ҳариф. вале раҳо кард ҳамон мавқеи қапидари бисёр хубро. ва бо адои эҳтиром нисбат ба якдигар озмоиро идома хоҳанд. огоҳии дуюм ба Садуллоев ва ба ҳамин васила ба танбеҳ табдил мешавад ва дар ҳоле ки 1 дақиқаю 10 сония дигар боқӣ мондааст то поёни вақти асосӣ, ин ҳам метавонад хатарнок бошад. бояд ӯ бештар кор кунад то тавонад ва иҷрои усули ҷавобие. як бадан акнун баданҳо 2-0 на 1-1 бояд бошад баданҳо, чунки иҷрокунандаи усул дар инҷо Садуллоев буд. аммо 2 бадан дар намолавҳа нишон дода шуда. бо 2 бадан Сомон Аламов дар ин рақобат пештоз ҳаст ва як бори дигар усули бардошту задан, вале муваффақиятомез набуд барои Аламов Сомон. охирин фурсатҳои вақти маъмулии рақобат ҳаст.
ترتیب وقت هم به انجام میرسد و با دو بدنی که در تابلو یا در نمو لوحه نوشته شده بود سامان علموف در این رقابت پیروز میشد و به مرحله نیمه نهایی میرود. یک رقابت دیگری 4 یک نهایی باقی مانده در دسته وزن 86 کیلو. اکنون دوستان عزیز رقابتی آخری 4 یک نهایی در دسته وزن 86 کیلو رو داوری درجه بین المللی از ازبکستان داوری خواهد کرد. سیراج‌الدین چوریف این داوری درجه بین المللی از ازبکستان است. روی تصویر نزدیک هم مشاهده فرمودید. با لباس‌های سفید این حیدر سعید کبیرزاده است و با لباس‌های سبز باشد خوشبخت ایدیف. حیدر سعید اکبرزاده در رقابت‌های گذشته هم بسیار ماهرانه رقابت می‌کرد. یک همراه فرار از حمله های حریف رو مسافه رو برای دور کردن یکم خود رو کنار میگیرد ولی در حالی که ورود می شود ببینید بسیار موقعیت خوب دارد و سمت چپ از کمربند حریف بسیار به مورد قپیده ولی این کوشش به نتیجه به پایان رسید. دقیقه اول مبارزه از مسافه دور چنگ زدن و پس گریبانی حریف و قسمت پشت حریف بار دیگر از کمربند و یک اصول جذاب کمری پهلو ولی یک داور حلال میگوید دو داور پهلو. ببینیم خلاصه نهایی چی خواهد بود. پهلو یک پهلوی دیگر نیاز دارد. حیدر سعید کبیرزاده یک پهلوی دیگر نیاز دارد تا در این رقابت دست بالا رو داشته باشد ولی از آن که یک پرتافت بسیار جذاب اجرا کرد بسیار مخلصانش را شاد کرد و به همان شیوه که رقابت میکند و حریف نزدیک میشود فوراً چنگ میزند و قسمت کمر حریف در عین اجرای اصول از کمربند حریف میگیرد. این به نظر میرسد که بسیار ماهرانه باشد. این بسیار خوب هست وقتی ورزشگر فوراً میقپد اجرای اصول میکند. این هم یک مراتبه دیگر عقیده ما را تصدیق کرد که در این رقابت حیدر فعالتر است در قیاس با ایدیف خوشبخت. اکنون موقع دیگر ایدیبک که یک مراتبه از اهداف سعید کبیرزاده با خبر شد فهمید که چی هدف دارد و از پس گریبان که میقپد خطرناک خواهد بود. از این رو دیگر نمیگذارد که
ба қисмати пушти ӯ чанг бизанад, аз қисмати пушти ӯ биқапад ва иҷрои усул кунад. Вале ба ҳар ҳол то ҷои муваффақ мешавад. Як бори дигар ҳам чанг зад аз камарбанд, усули камарӣ ва паҳлӯ ҳалол. Вале ин усуле ки имтиёзи комили ҳалолро ба армуғон овард барои Саид Акбарзода ва ба ин васила Саид Кабирзода дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо Сомон Аламов рӯбарӯ хоҳад шуд. Хеле ҷаззоб буд диданӣ. Ба назар мерасад дар форми маъмулӣ ё идеалии худ қарор дорад Саид Кабирзода ва ба финал агар ба ҳамин иқтидори тамом биравад, ба назар мерасад ки ба финалисти ҳарифаш мушкил эҷод кунад. ин ҳам ҷузъиёти фании иҷроҳои усул. ба самти чап ҳалуки маъмулии дохилиро ба иҷро даровард. хеле ҷаззоб буд. ин ҳам бубинед, дар ҳоле ки аз камарбанд гирифт, ду маротиба бо ду кӯшиш, ду қадам ба қисмати баъди вуруд шуд. камарро ҳам як нав ба мавқеъ ба кор бурд ва ба ин тартиб барандаи ин рақобат шуд, ба марҳилаи ниманиҳоӣ суъуд кард. акнун меравем ба марҳилаи ниманиҳоӣ вазни 86 килограмм. ҷое ки Амроз Раҷабов ва Саймухтор Расулов бо ҳамдигар нерӯсанҷӣ мекунанд. Саймухтор Расулов аллакай дар майдон аст ва Амроз Раҷабов лад бардоштааст, ба майдон ворид нашуд ва Саймухтор Расулов ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. ҷуфти дигари марҳилаи ниманиҳоӣ акнун баъд аз чанд лаҳза даъват мегарданд. ҷуфти навбатӣ барои роҳ ёфтан ба даври ниҳоӣ Хусрав Аламов ва Ҳайдари Саидкабирзода ҳастанд. Хусрав Аламов бо либосҳои сафед ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳайдари Саидкабирзода бошад бо яктаки сабз. хуб, аз ҳамдигар шинохти хуб доранд. даҳҳо маротиба бар муқобили ҳамдигар дар гӯштинҳои суннатӣ рӯбарӯ гардиданд ва акнун ин навбат дар қаҳрамонии Тоҷикистон миёни ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. ҳар ду ҳам воқеан ҳам таҷрибаи хуб доранд, гӯштини хуб мегиранд. мухлисон ҳам аз ҳунарнамои ин ду паҳлавон ҳамеша лаззат мебаранд ва имрӯз мебинем ки кадоме аз ин паҳлавонон ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. огоҳӣ ба Ҳайдари Саидкабирзода. Ҳайдари Саидкабирзода дар марҳилаи аввал Ҷумъахон Ёрматовро аз дастаи хатлон як шикаст дод. Баъдан Зафарҷон Холмуродовро таслим кард ва ба оҳистагӣ то ба ин марҳила омад.
خسرو علموف در مرحله اول پرویز سمدزاده را شکست داد. بارزوی نماز را تسلیم کرد. آهسته آهسته اکنون راه خود را به مرحله نیمه نهایی آورد و اینجا یک حرکت از جانب حیدری سید کبیرزاده بود، ولی بعد از امر داور بود. از روی گلیم بر آمد خسرو علموف و داور به او آگاهی داد. اکنون از جهت آگاهی ها هر دو برابر می شوند. از کمربند خیلی خوب داشته است حیدری سید کبیرزاده. سهراب شاقولوف در یک گوشه تالار دست پرور خود را نظارت دارد. خسرو علموف را یکی از مربیان صاحب تجربه است. حیدری سید کبیرزاده از فاروق صابروف درس مهارت میگیرد و تنبیه میگیرد. خسرو علموف از روی گلیم بار دوم است که بیرون می شود. اکنون این تنبیه بر سودی حیدری سید کبیرزاده است. اگر او حریف را مجبور کند که یک مرتبه دیگر اشتباه کند پس خارج کرده می شود، ولی اینجا تکیه بر آن باید نکند. حیدر بسیارتر برای کسب امتیاز تلاش کند. خسرو علموف خیلی قوی است، پرقوت است. آیا خیلی موقعیت خوب بود برای هر دو، ولی هر دو هم ترس داشتند. این حالت را نتوانستند که به نقطه نهاییش برده رسانند. اکنون این نوبت هم خسرو علموف خوبتر داشته بود، ولی از فکرش بازگشت و یک پایزنی، ولی حیدر هم خیلی خوب این حالت را زیر نظارت گرفته است. حیدر باید کم فعال نباشد، از حمله رقیب نگریزد، اگر نه برایش خیلی خطر دارد. وای حرکت حیدری سید کبیرزاده. کمتر از 50 ثانیه دیگر در اختیار دارند هر دو پهلوانان. چون خسرو علموف تنبیه دارد باید او فعالتر باشد، کوشش کند که یک عملکرد خوبی را نشان دهد. اگر از روی گلیم بر آمدن او اینجا نه نیست. این البته با فشار حیدری سید کبیرزاده بود. و در ثانیه های آخر نزدیک بود که خسرو علموف یک عملکرد دیدنی رو به انجام رساند، ولی نه. حیدری سید کبیرزاده هم اکنون راه خود را به مرحله نهایی میبرد. با سید مختار رسولوف نیرو میسنجد.
اینک فینالی ورزشکاران یا پهلوانان دسته وزن 86 کیلو جایی که داوری درجه بین المللی چوریف سیراج‌الدین این رقابت را داوری خواهد کرد. با لباس‌های سفید این سعید مختار رسولوف روی تصویر نزدیک بود و حیدر سعید اکبرزاده با یک تکی سبز یا همون لباس ویژه سبز هست. 5 دقیقه در اختیار دارند تا در فینال از این وقت معمول استفاده کنند. دو چهره که در برابر همدیگر آشنایی خوب دارند. در همان لحظه اول این سعید مختار بود که یک اصول بسیار جذاب را به اجرا درآورد. هلوک پرتابی، یک اصول سراپا، عجب رقابت و عجب اجرای اصول جالب را تماشا کردیم. سعید مختار رسولوف که چندین مراتبه در گشتین ملی تاجیکستان به عنوان چمپیونی رسیده، در سال 2023 نیز به این مرتبه رسید. نوارهای تدریجی از زاویه های گوناگون و سوس کرده شده جالبتر خواهد بود دوستان عزیز که هم اکنون از سوی کارگردانی ما هم منظور کرده می شود و یک بار دیگر می بینیم. هلوکی داخلی از قسمت پشت ساق پای حریف یک نوع ضربه آیی به انجام رسانید و به همین ترتیب در همان یک آن واحد در 1 دقیقه وقت اساسی این اصول جذاب به اجرا درآمد و سعید مختار اوج امتیازهای گشتین جودو امتیاز حلال را به دست آورد و به پیروزی رسید. کیلو و زینه افتخاری میبرایند. یک بار دیگر یادآور بشم که دو چهره که هم اکنون مدال های برنجی به گردن آویزان میشود. ورزشکاران دسته وزنی 78 کیلوگرم هستند. در این دسته در این وزن رقابت ها حیدر سعید اکبرزاده که در فینال از سعید مختار رسولوف شکست خورده بود به همین ترتیب او برنده مدال نقره شد و چمپیون جمهوری تاجیکستان در سال 2023 باشد سعید مختار رسولوف شد. و همروز رجبوف دوستان عزیز با سامان علموف دو جای سوم رو با هم دیدن. همروز رجبوف با دلیل اینکه در این رقابت ها آسیب دیده بود نتوانست تا به زینه افتخاری بیاید و همین ترتیب این هم نماینده فدراسیون بین المللی گشتین ملی تاجیکستان گشتینگیری مدال ها را به غالبان تقدیم کردند و سعید مختار رسولوف یک مرتبه دیگر هم در رقابت های داخل جمهوری در فینال بسیار خوش درخشید و مدال طلا را هم نصیب شد.